25 августи соли 1931 дар фазои иттилоотии тоҷикистон радиои вилоятии Суғд ба пахши барномаҳои аввалини худ оғоз бахшид. Радио оммавитарин воситаи ахбори умум буда, дар ҳама маврид хоҳ дар кӯча, хоҳ дар нақлиёт, кас метавонад аз навидҳои тоза огаҳӣ ёбад ва бо савту навои хуш ва каломи ширин таби худро болида гардонад. Субҳи имрӯз 90-солагии радиои Суғд таҷлил карда шуд. Нахустин истгоҳи пахши мавҷҳои радиои вилоятии Суғд дар қаламрави Тоҷикистон 10 апрели соли 1930 ба кор шурӯъ кард. Бояд зикр намуд, ки дар вилоятии Суғд шабакаҳои радиошунавонӣ айни замон бисёр мебошанд ва онҳо тавассути навидҳои тоза ҳамадам мардумро ошно месозанд. Дар қатори онҳо саҳми радиои вилоятии Суғд дар таъминоти фазои иттилоотии кишвар басо бузург мебошад. рушди босуръати ҷаҳони муосирро бе пешрафти соҳаи алоқа тасаввур кардан ғайриимкон аст, зеро мавриди истифода қарор додани технологияҳои муосири тоҷик имрӯз имконият фароҳам овардааст, ки амалӣ намудани амалиётҳои иқтисодӣ, дастрас намудани маълумотҳои илмӣ, фарҳангӣ, сиёсӣ аз тамоми миқёси ҷаҳон дар фосилаи кӯтоҳтарини вақт имконпазир гардидааст. радиои Суғд давоми 90 соли фаъолияти хеш бисёр ба рушди ҷомеа, ба рушди Тоҷикистони азиз саҳми бузург гузоштааст ва аз аввалин воситаҳои ахбори умма, яке аз аввалинҳо гӯем агар дар миқёси Тоҷикистон мебошад. имрӯз радиои Суғд наздик 40 барнома дорад, наздик 30 нафар кормандон фаъолият мекунанд. барномаҳои радиои Суғд тамоми қишри ҷомеаро фарогир аст. дар ана ҳамин арафи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ 90 сола шудани радиои Суғд низ ман фикр мекунам як фоли нек аст, ки мо дар оянда боз кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки барои пешрафти Тоҷикистони азиз, барои пешрафти кишвари азизамон саҳми худро гузошта бошем. توی بود و نبودم ملتی من، توی سمت سجودم ملتی من، سرود عمر من پایان پذیرد، تو میخوانی سرودم ملتی من. شنوندگان عزیز و ارجمند، با تمنای سعادت روزگار و موفق و سربلند بودن شما، برنامه فرهنگی فراغتی سوغدیانه مستقیما از رادیوی سوغد پیشنهاد شما میگردد. ана ҳамин гуна ҳамарӯза сокинони вилоятро бо хабарҳои тозатарини рӯз кормандону натоқони хушсадои радиои вилоятии Суғд ошно месозанд. Маҳкамбой Каримов тӯли чанд сол аст, ки дар ин идора адои вазифа менамояд. ӯ аз касби интихоб кардааш хело хушнуд мебошад, зеро сокинон, мухлисону ҳаводорони радиоро ҳамадам бо навидҳои тоза огоҳ ва барномаҳои ҷолиб таҳия намуда пешкаши онҳо мегардонад. дар таҳия ва пешниҳоди барномаҳои радиои Суғд ширкат мекунам ва чанд барномаҳои ҷолибро аз ҷониби шунавандагон бо хоҳиши онҳо роҳ андозӣ мекунем. тӯли ин 90 сол радиои вилоят воқеан рисолати бузурги худро ҳамроҳи аҳли эҷоду аҳли техникӣ ба ҷо овардааст ва имрӯз шукр, ки бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бо дастгириҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, радио соҳиби бинои нав, соҳиби таҷҳизотҳои беҳтарини замонавӣ гардидааст ва боз такмил меёбад ва боварӣ дорам, ки имрӯз рисолати радио пеш аз ҳама дар он зоҳир мешавад, ки барои баландбардоштани сатҳи маърифати мардум, сатҳи худогоҳӣ, худшиносӣ ва ватандӯстии онҳо хизмати худро ба ҷо биёрад. ва ман имрӯз бо истифода аз фурсат ҳамаи собиқадорон, ҳамаи кормандоне, ки имрӯз аз як гирибон сар бароварда барои пур кардани фазои иттилоотӣ заҳмат мекашанд, самимона ба ифтихори 90-солагии радиои Суғд табрику таҳният мегӯям ва аз ҷумла шунавандагони азизро табрик мекунам, ки ҳамроҳи мо ҳастанд. чанд сол муқаддам радиои вилоят ҳамагӣ 1 соат рӯи мавҷ мебаромад. имрӯз бошад он фарогири 16 соат аст. ин албатта заҳмати зиёд металабад. кормандони эҷодиву техникӣ барои боз ҳам хубтару беҳтар гардонидани сатҳу сифати барномаҳои радиоӣ тадбирҳои амалӣ меандешанд. радио имрӯз 90 сола шуд. тӯли 90 сол аст, ки радиои вилоят барномаи худро дар фазои ҳудуди вилояти Суғд пахш менамояд. дар ин солҳо якчанд маротиба таҷҳизотҳои техникии радио аз нав карда шуд ва пеш то давраи 2011 радио ҳамагӣ дар як шабонарӯз 2-2.5 соат ба мавҷи ҳаво мебаромад. ва ниҳоят дар аз 2011 инҷониб
радиои вилоят таҷҳизоти техникӣ нав гирифта ба шабакаҳои аловида 101.1 FM барномаҳои худро дар ҳудуди вилоят пахш менамояд. мо кӯшиш мекунем ки коргарони шӯъбаи техникӣ минбаъд ба пешрафти барномаҳои радиои вилояти Суғд босифат сабту танзим намудан кӯшиш мекунем. аз рӯзҳои нахустини фаъолият радиои вилоят ҳамқадами замон ва ҳаёти ҷомеа буда, ҳамчун қосиди сулҳу наво бо навидҳо ва барномаҳои рангорангу ҷадид аз воқеоту рӯйдодҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон ба сомеон пайғом медоду барои пурра кардани фазои иттилоотии кишвар тӯли 90 сол саҳми арзишманд гузошт. гузориши шаҳодат расулзода аз Амҷон Шарифӣ ва шоира Мубин